инак марҳилаи дуюми рақобатҳо гранд-слам ё ҷоизаи бузурги ҷудои Будапешт, Комроншоҳи Устопирён бо ҷудогии сафед аз самти чап ва ҳарифи ӯ бошад варзишгари 20-солаи Муғулистон Батоктох Мухбаяр бо ҷудогии кабуд ҳаст. Комроншоҳи Устопирён варзишгари 29-солаи тоҷик, ин ҳам 24-умин ё 25-умин иштирокаш дар гранд-слам ҳаст ва як нишони нуқра дар гранд-слам дар корномааш дорад ки ин дар соли 2021 дар гранд-слами Абу-Даби иттифоқ афтода буд. ва ҳамчунин Комроншоҳ дар ду марҳила аз бозиҳои олимпӣ иштирок кардааст ва ҳарифи ӯ бошад Батоктох Мухбаяр, варзишгари 20-сола ҳаст, яке аз навкортарин варзишгарон ки ин ҳам дуюмин иштирокаш дар гранд-сламҳо аст. Ва бубинем як навҷавон дар баробари бо таҷриба ба чӣ кор қодир хоҳад буд, ё варзишгаре бо таҷрибаи тоҷик дар баробари ин навҷавон аз кадом як равиш, шева ва ҳамон наҳваи мубориза барои аз садди роҳ ба канор кардани ҳариф кӯшиш хоҳад кард. Варзишгари Муғулистон аз нигоҳи қоматӣ якам фарқ мекунад, аз масофаи дур ҳам метавонад усулҳои пойзанӣ ва дигар шеваҳои муборизаро ба кор барад, вале ин гуна партобҳои саропо дар бахши мубориза аз точи ваза барои Комроншоҳи Устопирён бисёр муҳим ҳастанд ва ӯ бояд ба ҳамин шева мубориза барад дар бахши саропо. Довар чӣ мегӯяд? Довар аз Австрия ҳаст ки як шидо ё як корди зард нишон медиҳад ба Комроншоҳ. Комроншоҳ дар рақобатҳои ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштини миллӣ дар финал бо Ҷаҳонгир Маҷидов рӯбарӯ шуд ва маротибаи дуюм ҳам барандаи нишони нуқра шуд дар рақобате ки бо Ҷаҳонгир Маҷидов мубориза мекард. ва довар аз нигоҳи Комроншоҳ чизе пайхас кард, чун шояд варзишгари Муғулистон якам иштибоҳ мубориза мебурд. Аз ин рӯ Комроншоҳ эҳсос кард ки ин варзишгар чандон варзишгаре ки қавонини ҷудоро шояд хуб надонад. варзишгари Муғулистон бубинед, дар ҳоле ки Комроншоҳ мехоҳад мубориза барад ва вуруд шавад ба хотири партоб кардан, аммо Батоктох садди роҳ мешавад, масофаро наздик намекунад. камкории Батоктох боис ба он мешавад ки ӯ ҳам шидо бигирад. ҳаракоти тактикӣ ҳам бисёр муҳим ҳаст. фаъолона мубориза бурдан ҳам дар баробари ҳариф бисёр бо аҳамият хоҳад буд. дар сурати имтиёз ҳам ба даст наомадан, пас бо огоҳиҳое ки ба ҳариф дода мешавад, пас варзишгари фаъол баранда хоҳад шуд. аз мураббаъ набояд хориҷ шавад Комроншоҳ. яъне барқасдона агар хориҷ шавӣ аз мураббаъ, пас шидо хоҳад буд. дуюмин шидо ба ҳарду ҳам шидо 1 дақиқаю 20 сонияи дигар ҳарду ҳам эҳсоси хатар хоҳанд кард ва варзишгари фаъол оне ки пайваста меқапад, меҷаҳад ва дар айни даргир шудан ба ҳариф иҷрои усул мекунад. ана ҳамин шевае ки мубориза мебарад, партоби болои шона бисёр хуб ворид шуд ба самти ҳариф Комроншоҳ. як маротиба ва ду маротибаи дигар ҳамин гуна ҳаракати аввал ё вуруд шудан барои партоб аввалин шуда кунад, пас корди сеюми зард ба Мухбаяр дода хоҳад шуд ва Комроншоҳ дар даври дуюм ҳам пирӯз хоҳад шуд. ҳардуи ин паҳлавонон як давр истироҳат карда буданд ё даври аввал озод буданд, дар даври дуюм ба рақобат баромаданд. 36 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ як фани ходандоз ба паҳлӯ Комроншоҳ иҷро кард. ҳамон Томои Наге ва Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ҳам аз канори татами ба ӯ маслиҳат медиҳад ки чӣ гуна бо ин қоматбаланди Муғулистон мубориза барад. роҳи фирорро меҷӯяд варзишгари Муғулистон. ҳаракот аз сӯи Комроншоҳ аст. самти чапу рост як маротиба ва
این هم یک وزری زیبا برای کامرانشاه استوپیریان، ولی داور هنوز خاموش است. بله این باید وزری باشد و گمان میکنم خود داوران باید قضاوت کنند. اینجا دعوا کردن یا ادعا کردن ورزشگر خلاف قوانین جودو هست و این وزری بود دوستان عزیز. باید این رو به نوبت بگیرند داوران، یعنی با داوران باید توصیه ندهد کامرانشاه. خود داوران میدانند که در اینجا چیکار کنند. داوران درجه بین‌المللی، درجه المپی هستند، نوری تدریجی رو میبینند و کامرانشاه نباید نگران باشد. اینجا حق به حقدار خواهد رسید. بله وزری بود به گمان من، وزری بود چون که بسیار خوب حریف رو کنترل میکرد. اگر در یک وقت هر دو بالای تتم افتیده باشند در اینجا شاید عقیده داوران دیگر شود. ایپان هست. بله ایپان، نه وزری بلکه ایپان. عجب امتیاز دوستان عزیز. ببینید چگونه وقتی ورزشگران ما در مرحله اول و دوم آمد کرد. اگرچه ما مطمئناً ادعا داشتیم که وزری هست، اما داوران در نوارهای سوز کرده شده دیدند که این ایپان بوده است. پیروزی کامرانشاه هم مبارک باشد دوستان عزیز. با مرحله دوم ادامه خواهیم داد.